ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. заминҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва квартира ва хонаҳои заминӣ тайёр, ки ҳамаш баҳри шумо дӯстон омода кардем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариё нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомони 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунам, ки видеонавори моро подписа кунед. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. аз хонаҳои арзони мо бо хабар шавед рафтем. якм замини фурӯшӣ. якм замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар колхози Россия, дар ҷои беҳтарин қарор дорад. 12 сотиқ замине ки дӯстон гирдаш полни худ маҳкам аст. дута даврӯза часпондагӣ ҳастанд, ки якта аз боло, якта аз поён, ҷои котлован, ҷои подвалшам уже чиқриш кандаги, ки метавонед ки дар инҷа чандта коттеҷам бардорем. 12 сотиқ замин аст, обсет бе проблема, канализатсия дар наздикиш, ҳама чизо даркорӣ, яъне ки масҷид, мағоза, ҳама чизо даркорӣ дар наздик ҷои беҳтарин, мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои заминам 100%. фурӯхта мешавад бо нархи $125,000, ки боз муомила мекунем, мегӯянд савдои хуб ва вариантҳои алишия бо ягон мошинои солҳои навкатӣ. кадом дӯстоне ки агар харидидан бошад, рақамҳошон дар поини видео ҳастай, имо ватсап дорам ва вариантҳои алишӣ бо мошинои солҳои навкатӣ. марҳамат, занг зад бештар маълумотша аз худашон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, дар ҷамоати Дебаланд. ҳамин хел маълумот ҳастай, дигараша аз худашон мегирен. 12 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёре, ки якта калидор, веран, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, оғил ҳамаш ҳаста. мега гирди хона полни худ маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки обсветшам ҳаста, ремонти средний. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдои хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки агар дар кор бошад, рақамҳошон дар поини видео аст, ки метавонед дигар маълумоташа гирен. имо ватсап дорам ва вариантҳои алишиам дорад, ки ягон квартира аз шаҳри Душанбе наздикои корвон бошад, алиш мекунанд. хай бо ягон вариант доред, дар ҳамин рақамҳошон метавонед пешниҳод кунед. имо ватсап ҳамашон кор мекунанд. марҳамат, занг занед, дигар маълумотша гирен. дӯстон, шумо агар амхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, замин, мошин, метавонед ки дар номери имо ватсап мо рӯй кунем, реклама мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, дар гаравотӣ мешавад, яъне ки ҷинникул пеши масҷид гуфтаги соҳибшон. дигар маълумотша аз худашон мегирен. 18 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёре, ки якта навесада ҷои сулфаи ранги катборам кардагӣ беҳтарин доранд. дар инҷа обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, газхона, аловхона ҳамаш отделни бо семиблокати тайёр кардагӣ ҳастанд дӯстон, ки гирди хона полни худ маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ, ки 18 намуд дарахтони мевадиҳандаи навниҳоли 1 сола, 2 сола ҳам хел шинодагӣ ҳастанд, ки дӯстон уже калон шудагӣ ҳастанд. хай дигар маълумотша аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ, ки боз арзон ва муомила мешавад. ба кадом дӯстоне ки агар дар кор бошад, рақамҳошон дар поини видео аст, ки метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. тоқа одамони харидор занг зана уфтага хоҳиш кардага, марҳамат, одамони харидор метавонед занг занед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши балинсаи Қарабола, мега соҳибшон. 4 сотиқ замин дорад, ки ва фундаментошам рехтагӣ ҳастай, ки срочно фурӯхта мешавад. мега дар инҷа обсет бе проблема ҳастай, дар қарибишам бозор ҳамин хел чизо ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 70,000 сомонӣ, ки боз арзон ва муомила мекунем. мега 4 сотиқ замини холия. ба кадом дӯстоне ки амхали замин бисёр мепурсанд, вариантҳои хуб, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. хоҳиш мекунам, ки лайкотон намуда ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ хонае ки ба шумо дар корае, дар комментариё нависед. мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем.
квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синҷон дар пеши физкултураи институт гуфтагӣ аст соҳибшон. Сехонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 48 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна, термиз, кондитсионер, балкон, телевизор, яъне ки шифонер бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки средний мега ремонт дорад ки барои зиндагӣ кардан 100% мешавад, ҳамаи ашёи зиндагӣ мекардагӣ ҳастай. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад. наздашда мактаб, мағоза, супермаркет ҳам хеле чиз аст ки дом, яъне ки кирпичный мега доми советский. ба кадом дӯстоне ки агар ҳам вариантош тоғир мегирад, яъне ки сехонага аст ки нархшам яъне қимат нест, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамошон занг зада гирен, марҳамат занг занед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Катасой гуфтагӣ аст тарафи Калелин мега соҳибшон. замини ҳамвора мега дар инҷа обша кашида овардагӣ мега соҳибшон 24 соат об ҳаст мега светчам аст одамо зиндагӣ кардесиян. замин 4 сотиқ замин дорад ки нархаш 55 000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем мега соҳибшон. ба кадом дӯстоне ки агар маълумотои бештараш дар кор бошад рақамошон аст ки метавонен занг зада маълумоти пурраша аз худашон гирен. бо хайхчон мефаҳмам марамат. хоҳиш мекунам ки лайкотон намоед видеои мо ва видеои маро подлиса кунед. чӣ хонаи замине ки квартира ки ба шумо дар кора ба мо нависен, мо дар видеои оянда албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага дигар маълумотш нест, аз худашон мегирем. як хонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 28 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, кондитсионер, телевиз, мебел, шифонер бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки телевизорам дорад. хайбо қачон договор мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад мега дар назди квартира. ба кадом дӯстоне ки агар нархашон агар дар ҳамин чизи чорашон агар тоғир гира, агар варианташон суд бошад, рақамошон аст ки метавонед занг зада пурра маълумотша аз худашон гирем. марҳамат дӯстон, шумо агар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона ёки замин, мошин, метавонед ки дар номери имо васаб роё кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. хонаи замини дуошона аст, қарор дорад дар шаҳри Нора гуфтагӣ аст соҳибшон ки маълумоти аниқ нест кадом ноҳия ёки ягон районош аз худашон мегирен. хона дуошона 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ. хона коробка аст ки калидор, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш дар дорони ҳамин хона мега ранги сексиябори кардагӣ ҳастанд ки хона нимкола ремонт нокарда, яъне ки дигар короша худтон мекунен. мансар дорад, подвалам дорад, яъне ки замонави кардагӣ, яъне ки 50%ш тайёр ҳаст. срочно сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯш дамонидан фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад мега дар инҷа обуш дар инҷа оби дайрои канали калон ҳаста мега обсвет бе проблема ҳаста. гирдванашда масҷид, мағоза ҳам хел чиза буда. ба кадом дӯстоне агар дар кор бошад рақамошон дар поёни видео аста, метавонед дигар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз, хонаи навбатӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи сари чинори поён гуфтагӣ соҳибшон. заминаш 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона дорад, обсвет аст, гирди хона маҳкам, ремонти средний бо ҳамаи шароитош таъмин аст мега соҳибшон. срочно фурӯхта мешавад ва якчанд намуд дарахтони навниҳолам шинондагӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% бе ягон камбудӣ фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. ба кадом бардорӣ ки агар ин вариантҳо тоғият рақамошон дар поёни видео аста, метавонен занг зада бештар маълумотша гирен. фақат хоҳиш кардага одамони харидор занг зада гуфтага соҳибшон ҳам хел хоҳиш кардага марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленский район дар
павароти Ленинград мегӯянд ки гардиши Ленинграда қарор дорад кӯчаи Корга хонаи 14 ҳуҷраи 11 ҳамихел маълумот пешниҳод кардаги ҳастанд. Якхонага квартира ҳаста ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 28 квадрати метр обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамихел чизо ҳаста ки доми советска дӯстона доми ду ошӯна ҳаста ки наздикиш да ҳамихел мағоза ҳамихел чизои даркорӣ ҳаста. фурӯхта мешавад ба нархи 140 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега хона средни ремонта бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аста ки отдельна ванна мисол ҳоҷатхона ҳаммомшам отдельна аста ки хайр ремонтош простой аста ки хайхтон айсор мекунем. рақамошон дар поёни видео аста метавонед дига маълумоти пурраша гирен арзон мега мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аста дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шоҳмансур мега соҳибшон бештар маълумот бо телефон. заминаш 2 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардаги тайёра ки обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммомшам отдельна аста ки бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. гирди хона маҳкам рӯи ҳавли стяжка ремонти беҳтарин кардагия. нархи хона 260 000 сомоние ки боз муомила ва савдо мекунем. мега соҳибшон бештар маълумотша ба телефон мефаҳмонад фақат одамони харидор да. рақамошон дар поёни видео. дӯстон ягон маълумотша агар мо неправильно яки хато фаҳмода бошем рақамошон аста ки метавонед занг зада бештар маълумотҳои 100% туғриша аз соҳибшон гиред. марҳамат занг занед. хоҳиш мекунем лайкотон намонед ва видеонавори моро падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон аста қарор дорад дар шаҳри душанбе дар зарафшон 2 мега соҳибшон. якхонага квартира аста ки неки мега духонагаш кардагем дар 14 ошӯна қарор дорад 54 квадрати метр обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кондитсионер термис мебел ванна телевизор яъне ки чизе ки дар хона дар кора мега ҳамин чизора оварда мондага мега телевизор кухни гарнитур ҳамаш карават диван термис ҳамаш мега нав оварда монда мега ки хона ремонти беҳтари замонави дорад ки дар инҷа лифт ҳам аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем. мега дар хона ҳамаи чизои даркорӣ ҳамаш мега аз оригинал холодильнико ҳамаша оварда мондагӣ мега. баъктан дӯстоне ки агар ҳам хали квартира вариантош туғри дорад рақамошон дар поёни видео аста метавонед дига маълумоти пурраша аз хоташон гиред. марҳамат занг занед. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. 13 квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленский район яъне ки дар 5 микрорайон мега соҳибшон пеши садикда. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 56 квадрати метр обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис кондитсионер паласои нав ремонти беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки медорен зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 235 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. баъкадон дӯстоне ки агар ҳамихе квартираҳо дар кор бошад рақамошон дар поёни видео аста ки метавонед дига маълумотша гирен. дар наздикиш мега пешхонада мактабам ҳаста. марҳамат занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин мошин барои фурӯхтан барои реклама кардан метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаб роё кунем. мо дар видеои оянда чотка реклама мемонем. ин буд ки 13 хонаи фурӯш доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои оянда.